طرز заказ кардан аз Америка аз хитоида осон. Салом алайкум дӯстон, барои шумо аз Америка як маҳсулота заказ мекунем. Шумо подписаться, лайка монда бо диққат то охир тамошо кунед. Мебинед ки аз Америка заказ кардан ҳатто аз хитоида осон аст ва барои заказ кардан забон донистан лозим нест. аз Америка ҳам ранги хитои ҳар чизе ки шумода маъқул аст ёфта метавонед. мисол либосҳои занона, мардона, кӯдакона, техника, ҳар як чиз шумода маъқул аст, игрушка, шумода чизе ки маъқул аст шумо ёфта метавонед. аз Америка заказ кардан чӣ хубӣ дорад ки ҳар маҳсулот ки шумо мехоҳед оварда метавонанд. мисол ягон балзам, крем, шампун, духӣ, ҳар як чизи шумо мехоҳед оварда метавонанд. ва нархшам нисбати Тоҷикистон ҳамин маҳсулот ки ҳастад, ҳамин маҳсулот арзон аст. хушрӯ тамошо кунед, намудҳои болоро барои шумо нишон медиҳем. Шумо метавонед ки ҳамин маҳсулотҳоро ёбед. ҳатто айёда зиёд меёбед. ҳамаша то охир тамошо кунед. Як маҳсулот ҳозир барои шумо интихоб карда заказ мекунем. мебинем ки чӣ хел аст, осон аст ё қин аст заказ кардан аз Америка. мисол аз ҳамиҷа як категорияро медароем. аз ҳамиҷа як намудша интихоб мекунем. мисол мегирем ҳамиша. ба корзина мепартоем. аввал ҷа интихоб карда метавонем як дона, ду дона, чанд дона ки маъқул аст интихоб карда ба корзина партоем. ба корзина медароем. инҷа пул шадида аплатита меҷиқем. мебинем ки закази мо $6 шудааст. барои чӣ? барое ки як хел маҳсулот пули дастафка мегирад, як хелш пули дастафка намегирад, бепул аст. ҳатто 80-90% пули дастафка намегирад. инҷа нархи маҳсулотам мебинем ки ба картаи мо пайваст шудааст. ба карта мисол харид мекунем ва мебинем ки $3.99 аз мо барои дастафка мегирад. ин пулам ба хотире ки тезтар дастафка кунад, ба ҳамин хотир аст. продолжать покупки меҷиқем. тамом закази мо бо муваффақият шуд. инҷа пешниҳод кардага ки агар ҳамин долларро да заказ кунӣ, шумо да ҳамин қадр долларро тӯҳфа медиҳа, яъне $9, $15 тӯҳфа медиҳа. то $800 тӯҳфа медодааст. ҳозира дар кор нестем, мебароем аз инҷо.
برای заказ кардан аз Америка метавонед ба Telegram ё WhatsApp мо нависед. мо шуморо ба тамоми нозукиаш нишон дода, то заказтон ба дастон расидан ёрдам мекунем.